салом бинандагони хабартиҷӣ. ҳаракати нақлиёти миёни Тоҷикистону ва Русия баста боқӣ мемонад. То ҳол хабар доданд дар ҳавдамоти матбуоти сафорати Русия дар Тоҷикистон. То ҳол аз ҷониби Ӯзбекистон ва Қозоқистон барои ҳаракати транзитӣ иҷозати расмӣ гирифта нашудааст. қайд карданд дар хадамоти матбуоти сафорати Русия дар Тоҷикистон. қайд карданд ки вазъро таҳти назорат гирифтаанд ва бо ронандагон дар алоқа ҳастанд. қайд мешавад ки феълан мақомоти Русия бо ҳукумати Ӯзбекистон ва Қозоқистон барои иҷозаи ҳаракат дар гуфтушунид аст. вазъи ҳамагирии COVID-19-ро дар Ӯзбекистон ва Қозоқистон ба назар гирифта аз шаҳрвандон даъват мекунем, ки тариқи парвозҳои вижа ба Русия ҳаракат кунанд. қайд карданд дар сафорати Русия дар Тоҷикистон. оид ба ин масъала, дӯстони азиз, хеле бисёр тоҷикони мо ки аз Русия хеле зиёд ба мошин рафта истоданд, онҳо рафта дар марзи Қозоқистону Ӯзбекистон дармонда истоданд. барои чӣ ки барои аз ин ҷо аввал информатсия гирифта, баъд сафар бароед фаҳмида, чизро нағз фаҳмида, баъд ба сафар боед мешавад, ки то ҳол дӯстони мо хеле бачаҳои бисёранд, ки 100 то 1000 нафар уже ба мошинҳо ҳаракат карданд. аз ин ҷо мегузаранд, Россия мемонад, чунки ба Россия ҳозир бисёр нағз шуда истодааст ба онҳо, ки чӣ қадар муҳоҷирон бисёр баромада раванд аз Русия, ҳамон қадар нағз мешавад ба Русия. чунки дар миёна ҳозир кризис рафта истодааст. барои ҳамон дӯстони азиз, ба мошин ҳаракат накунед, танҳо ҳозир ба самолёт. ҳозир чартерни рейс ҳам бисёр қимат шудагӣ ва шумо метавонед камтар тоқат кунед. август то сентябр международни рейсҳо кушода мешаванд ва шумо метавонед билетҳои арзон бихаред аз 15 000 то таги 20 000. агар шумо ягон савол дошта бошед, саволотон монда бошад, ҳатман нависед, ба шумо ҷавоб хоҳам дод.